салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси Хурсанд топ хабарҳои варзиширо бароятон мегӯяд. Оғоз мекунем. фарду яке аз рақобатҳои беҳтарини ташкилоти размии UFC дар марҳилаи бархурдҳои UFC 264 миёни равзгари машҳури ирландӣ Конор Макгрегор ва равзгари амрикоӣ Дастин Порье баргузор мешавад. Ин рақобат яке аз роҳҳои беҳтарини маблағи калон ба даст овардани тарафайн аст ки солҳои охир ба қавле муд шудааст. Конор Макгрегор аз рақобат бо Дастин Порье маблағи $3 миллион ба даст меорад ва ҳарифи амрикоиаш маблағи $1 миллион ба даст меорад. Ҳамчунин дар ин радиф тариқи шартнома 60% фурӯши ба истилоҳ контенти пахши мустақими телевизионӣ моли Конор мешавад ва 40% ҳаққи Дастин Порье. Бо ҳисоби миёна дар умум Конор имконияти $10 миллион кор карданро дорад. Дастин Порье бошад таи $3 миллион фоида ба даст меорад. Дар ин радиф муқобилияти варзишӣ ва шахсии ин ду варзишгар низ ҷазобияти рақобатро бештар мекунад. қаблан миёни Конор ва Порье дар саҳифаи Twitter бархурд ба вуҷуд омад ки он ҷо муносибати равзгарон ба душмании шахсӣ табдил ёфт. дирӯз нишасти матбуотӣ ё худ пресс-конференсияи рақобатҳои UFC баргузор шуд ва он ҷо чун ҳамешагӣ Конор Макгрегор ба асабӣ сохтани ҳариф пардохт ки дар натиҷа қариб буд мухлисон шоҳиди бархурди пеш аз октагонӣ шаванд. замони рӯбарӯсозӣ ё худ фейс-ту-фейси равзгарон Конор Макгрегор барои ҳамла ё худ бо пой задани Порье кӯшиш мекунад. ҳамин лаҳза нафароне ки масъули амнияти нишасти матбуотӣ буданд нагузоштанд ки варзишгарон ба ҳамлаи якдигар гузаранд. хулас фардо боз фазои рақобатҳои UFC гарм мешавад. агар Конор мисли чанд бори қабл ба қавле воҳимаҳояш то дохили октагон набошад. баскетболбози машҳури дастаи Бруклин Нетс Джеймс Харден бо иттиҳоми пинҳон ва бо худ гирифтани маводи нашамандӣ ба дасти полис афтод. ин дар ҳоле сар зад ки Харден дар вақти рухсатӣ ба Париж рафт ва он ҷо дар чорабинии фарҳангии ҳафтаи муд иштирок дошт. гуфта мешавад ки Джеймс Харден дар ин чорабинӣ бо ҳамроҳии репсарои машҳур Лил Беби менишастанд ва дар як ҳолати шубҳаовар кормандони полис наздашон мераванд ва аз ҷайби репсаро андозаи 20 грамм маводи нашаовар пайдо месозанд. ҳамин тариқ репсаро ва баскетболбозро ба шуъбаи ҳифзи ҳуқуқ мебаранд ки пас аз чанд лаҳза Джеймс Харденро ҷавоб медиҳанд, вале ба иттилои расонаҳои фарҳангӣ репсаро барои ин амал ба ҳабс кашида шуд. Криштиану Роналдуро гузаришаш ба ПСЖ аз Килиан Мбаппе вобастагӣ дорад. ин хабар дар ҳошияи ба наздикӣ сари як миз нишастани президенти бошгоҳи Ювентус Андреа Аннели ва агенти Роналду Жорже Мендеш дар мавриди ояндаи футболбози португалӣ расонаӣ шуд. гуфта мешавад ки ба наздикӣ қарор аст агент ва президент сари ин мавзӯъ машварат анҷом медиҳанд ва яке аз мавзӯъҳои асосии ин машварат ояндаи дақиқи Криштиану Роналду мебошад. дастаи ПСЖ Роналдуро танҳо дар ҳоли харидорӣ карда метавонад ки гузариши фаронсавӣ ба дастаи Реал ба расмият дарояд. агар Мбаппе ба Реал гузарад, парижиҳо ивазкунандаи ӯро дар симои Криштиану мебинанд. аз ин рӯ дастаи ПСЖ то ҳол пешниҳоди расмӣ нисбати Криштиану накардааст ва интизори хулосаи ниҳоии Килиан Мбаппе мебошанд. он ҷо хабарҳо нашр мешаванд ки гузариши Мбаппе ба дастаи Реал дар арафаи амалишавист, чун Носир Алхелафӣ аллакай нархи фаронсавиро муайян кард ва гуфт ҳар ки 160 миллион евро пардохт кунад футболбоз моли дастаи ӯ мешавад. ҳамчунин тоҷири араб гуфтааст ки ман маоши Мбапперо чӣ гунае ки ӯ мехоҳад пардохт карда наметавонам. агар Мбаппе ба Реал гузарад, пас Роналду дар ПСЖ аст. алвидо Ювентус не, алвидо Серия А. ҳама каса рафтем ба Лига 1 Фаронса. чӣ хеле гуфтем тамдиди шартномаи нави Месси бо Барселона як мавзӯи норӯшанро мемонад. ҳоло Месси ҳамроҳ бо ҳамдастаҳои мунтахабии худ дар Копа Америка ба финал омодагӣ мебинад. ин ҷо бошгоҳи Барселона пайи нигоҳ доштани Месси дар даста кӯшиш мекунанд. ҳоло Месси қарори ниҳоии худро набаровардааст ва грантҳои аврупоӣ аллакай пешниҳодҳои расмии худро ба Каталония равон месозанд. Роналд Куман сармураббии дастаи Барселона дар дирӯза нишасти матбуотиаш боз бо журналистон сари мавзӯи Месси баргашт ва гуфт ки агар ин масъала ба манфиати мо ҳал нашавад, пас мо дар ташвиш хоҳем буд. аммо ман медонам ки Лапорта ин масъаларо ҳал мекунад, чун ҳам барои бошгоҳ ва ҳам барои Ла Лига муҳим он аст ки футболбози беҳтарини сайёра дар Испания боқӣ бимонад. Лапорта маро гуфт ки дар мавриди мушкилии мазкур фикр накунам. мо мутмаинем ки бо Месси шартномаи нав барои чанд сол мебандем. вай ҳамеша кӯшиш мекунад ки аз Барселона наравад. манам фикр дорам ки ӯ дар ин даста боқӣ мемонад, чун то ин ҷо омадану карьераи
карьераи футболиро дар дигар ҷо ҷамъбаст намудан он қадар ба назар хуб наменамояд, гуфтааст Роналд Куман. Месси воқеан дар Барселона кӯшиши боқӣ мондан дорад, аммо хонат бисӯзад, пул ки қадру қиматад аз як бошгоҳи бузург ҳам бузургтар будааст. мавзӯи Месси барои ҷониби дастаи Барселона ва ҳам премераи Испания ба як мушкилоти ҷиддие мубаддал гардидааст ки намояндагону мухлисони бошгоҳ чӣ ки ҳатто Ла Лига барои нигоҳ доштани ин футболбоз дар Испания кӯшиш ба харҷ медиҳад. Ин маънои онро дорад ки Месси ҳоло ҳам ба ҳамон ақидаи тарки Барселона карданаш содиқ аст ва ин барои атрофиён мушкилот пеш меорад. Хавиер Тебас, президенти премераи Испания ё худ Ла Лига, дар як нишасти матбуотӣ гуфт ки хулосаи он ки Месси аз Барселона меравад ё не бар зиммаи бошгоҳ аст, на бар дӯши ман. Мо мехоҳем ки Барселона ин мушкилиро рафт намояд ва Месси дар чемпионати мо боқӣ бимонад. Барои мо ҳамеша муҳим аст ки футболбозони беҳтарини сайёра дар премераи Испания бошанд. Неймар ва Роналду рафтанд, аммо ин ҷо зиндаем ва кӯшиш мекунем то рушд намоем. Мо корро давом медиҳем, аммо серия А ва Лигаи якуми Фаронса бо ба даст овардани ин футболбозон он чизеро ки мехостанд ба он нарасиданд. Хулас мо мехоҳем ки Месси дар ин ҷо боқӣ бимонад, аммо дар акси ҳол он қадар муҳимият надорад, гуфтааст Хавиер Тебас. охири ҷумлааш зур буд. Мо мехоҳем Месси дар даста боқӣ бимонад, аммо он қадар муҳим нест. чӣ хел фаҳмем? бозии мунтахабҳои Англия ва Данияро дар даври нимниҳоии чемпионати Аврупо тамошо кардед. Он ҷо фурсатҳои баҳснок хеле зиёд буданд ва ба андешаи аксарият финал ҳаққу ҳалоли даниягиҳо буд, на аз англисҳо. ҳоло мавзӯи голи англисҳо дар шабакаҳои иҷтимоӣ ба як проблемаи баҳснок табдил ёфтааст. мардум голи тариқи пеналти задаи англисҳоро ноадолатона мехонанд ва ғолибияти Англияро арзанда қабул намекунанд. мо мухлисон як тараф акнун нафароне ки дар футболҳои калон ба қавле сари худро сафед кардан ба андеша пардозӣ гузаштанд. Сармураббии собиқи Арсенал Арсен Венгер назари худро дар бораи ин ҳолат бо таъин кардани пеналти дар бозии нимфиналии Евро 2020 иброз дошт. ин пеналти нест. ман намефаҳмам ки чаро вар аз довар хоҳиш накард ки такрорро тамошо кунад, гуфт Венгер ба Бен Спорт. дар вақти иловагии вохӯрӣ довар Дени Маккели ба дарвозаи тими миллии Дания зарбаи пеналти таъин кард. ҳатто дар наворҳо дида мешавад ки ҳангоми ба қайд гирифтани қоидавайронкунӣ дар майдон ду тӯб буд ва одатан дар чунин ҳолатҳо довари майдон бозиро манъ месозад. аз ин рӯ ба финал баромадани Англия ҳамчун корнамоии ноадолатона дар таърих доҳи сиёҳ мегирад. ба ҳамин тамом, то дидор, хайр.